салом шунавандагони азиз, бахши ситораи дар синамо аз пешниҳоди шумо. дар ин бахш мо дар бораи Дилбар Умарова, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон маълумот медиҳем. ба шумо низ ҷолиб аст дар бораи Дилбар Умарова маълумот гирифтан? пас бо мо бошед. Дилбар Умарова 26 августи соли 1949 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Актрисаи театр ва кинои советии тоҷик аст. Актрисаи халқии Тоҷикистон соли 1971 студияи тоҷикро бо роҳбарони бадеӣ ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон профессор Бибиков ва Пижова ташкил намуданд. Донишкадаи давлатии санъати театрӣ ба номи Луна Чарскиро дар Москав хатм намудааст. Соли 1971-1983 актрисаи театри давлатии ҷавонони ба номи Маҳмудҷон Воҳидов, аз соли 1983 актрисаи театри академии драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ мебошад. Вай бори аввал дар синни 7-солагӣ ба саҳнаи кино ворид шудааст ва дар филми бадеӣ «Ман бо духтаре вохӯрдам» нақшбозӣ намудааст. дар филмҳо баромад кардааст, ки интихоби касби ӯро пешакӣ муайян кардааст. Вай дар 30 филми бадеӣ бозӣ кардааст. Соҳиби 2 писар мебошад. дар синни 7-солагӣ дар филми «Ман бо духтаре вохӯрдам» нақш офаридааст ва маҳз ҳамин нақш ӯро машҳур намудааст. худи ӯ мегӯяд, ки ҳеҷ гоҳ намехостам актриса шавам. орзуи ман мисли падарам Усмон Умаров журналист шудан буд. мақолаҳо менавиштам, шеър эҷод мекардам, мақолаҳоямро дар нашрияҳои бачагона чоп мекардам, аммо тақдир маро ба дигар самт бурд. ҳарчанд ман дар бораи актёрӣ чизе намедонистам, вале ба ин самт рафтам ва аввалин бор дар Москав ба саҳна баромадам. пас аз хатми донишгоҳ бо ҳамсинфонаш театри ҷавононро таъсис медиҳад ва муддати тӯлонӣ дар он ҷо кор мекунад, аммо баъдан бо кадом сабабҳое аз он ҷо меравад. театр оинаи ҳаёт аст, гуфтанд хиратмандон. ӯ мегӯяд, ки барои ман театр тамоми ҳастиям аст. ба хотири театр аз бисёр чизҳо даст кашидааст ва дар саҳнаи театр чандин солҳо ҳунарнамоӣ кардааст. чандин нақшҳоро дар филмҳо низ офаридааст. ҳамин нақшҳои офаридааш аст, ки ӯ имрӯзҳо машҳури ҷаҳон гаштааст.